برادران و خواهران عزیز، مراجعت من به کانال تاج مسلم برکت محمد. ба хотири аллоҳ аз саракташмо хоҳиш мекунам лайк, комментария ва ҳамин навора ба дигарон равон кунед. сали пӯст гирифторае ки ҳар ду дастҳои ҳамин омада маҳкам шидагианд. навистан хӯрдани ягон чи бисёр. ассалому алайкум мардон ва хаҳрони гиромӣ, хуб ҳастед иншоаллоҳ. аллоҳ ҳифзтон куна. ба хотири аллоҳ аз саракташмо хоҳиш мекунам лайк, комментария ва ҳамин навора ба дигарон равон кунед, то ки ҳамин падаре ки бориши сафедаш, падаре ки аз ҷигари сӯхта ба мо шумо муроҷиат мекунад ва барои ҳамин бародар кӯмак мехоҳад. аз саракта шумо хоҳиш мекунам ба хотири аллоҳ ки чӣ қадаре метавонад 10 рублай, 20 рублай, 100 рублай қудрат ба тавоноӣ, яъне мо метавонем дар якҷоягӣ як бародар, як хоҳар, як модаре ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад кӯмакаш кунем. ба хотири аллоҳ аз саракта шумо хоҳиш мекунам бетараф набошен. бисёр дар ҳолати нохуб қарор дорад ин бародар аз ночории дигар илоҷ наёфт, ба мо шумо муроҷиат кард ва кӯмак хост. биёед бетараф набошем, дар мусибати ҳамин бародар якҷо бошем ва мо сабаб шавем мусибатша паси сар кунем иншааллоҳ. бардор ва хаҳрони гиромӣ, мо алҳамдулиллаҳ бозгаштем ва корҳои хайра шурӯъ мекунем. аллоҳ аз саракта шумо розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, ман бовои калони ҳамин касали қаландар мешавам ки ҳамин қаландар ба касали пӯст гирифторае ки ҳар ду дастҳои ҳамин омада маҳкам шидагианд. навистан хӯрдани ягон чи бисёр қинӣ мекашад. як ҳамин духтари ҳамин давлати русия дар ҳамин ҷумҳурии мо омад, ҳаминро дида, бо чашми худаш дида, гуфт ки ин касали шумо табобатшаванда аст. ира ба давлати ҳамун русия даъват кард ки агар маблаға биёю намиқа маблағ биёю ба ҳамун давлати русия биёи, мо дастҳоитро табобат мекунем. ака ҳамин зиндагӣ ҳозирро медида ки чӣ қадр мушкил аст. ҳозир ягон маблағи мо надорем дар даст ки мо худмо баремаш. ҳамин камиёви ҳозир дар ин шароит ки хай ҳамин зиндагиро мегузаронем. барои ҳамин гуфтем ки агар ризоги аллоҳ аввал бошаву шумо ҳамин ҷавонову ҳамин хоҳарои азиз ёрдами худро расоне, мо ҳамин башара бурда дар ҳамун шаҳр ҷарроҳӣ карда, агар ризоги аллоҳ боша сол шава бо гирифта бармегардем. барои табобат кардани ҳамин фарзанди мо 500 000 рубл духтуро фармидаам. барои ира ба давлати русия бурдану ҷарроҳӣ кардан бисёра мо вақти кӯтоҳ дорем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки кӯмаки худро дареғ надоред ва ҳамин писара мо бурда ҷарроҳӣ кунем. дар ҳамин намозҳо мо дар ҳаққи шумо дуо мекунем худованд шуморо ҳам барори кор. برادران و خواهران عزیز، مراجعت من به کانال تاج مسلم برکت محمد. من همین بیماری همین پوست هستم. در همین شهر دوشنبه می‌گشتم برای توبت، نشد. و یک بیمارخانه در خواب بودم، از شهر سن پترزبورگ دکترها یک گروه اومدن، ما را دیدن از نزدیک، هم صحبت شدن، گفتن که همین دستوری که ما توبت میکنیم، توبت شونده هم در همونجا جراحی میکنیم، مبلغی 500,000 روبل گفتگیم. باز ما همون مبلغ رو در دستمون نداریم که مقصد برای ما توبت کنیم. از شما خواهش میکنم که ما رو کمی باشد دستگیری کنید تا همین دستور رفته جراحی کنیم و کنم. من اولادار صاحب دو فرزند هستم و دستای من هم خیلی شدگی هم که اینا در وقتی خروخوری پشوپشی هم نمیشه و مشکل است. از شما احتیمون خواهش میکنم یک دستگیری کنید، این دستان رو رفته جراحی کنم. این همینجا کارتا دارم، کارتای زبیربند از برادرم حمزای شو، نمره کارتاش 5228 605 3296 7470 از برادرم حمد زایشو. یک کارتای دیگه از خودم است، دوشنبه سیتی کافو قلندر
نمره کرتا 97 62 2 تا 001 12 99 48 34